Ино бечора дадошон ҷанда пири дадошона, модаршон мурдагӣ, раҳматӣ. Ҳозир Тоҷикистон баям мерам, сари дадошон баям бо чизе мекунам, унҷо бирафта ино оволак. Унҷо бираван, унҷо шароитиша худатон медонитон чӣ хел. Амба ино овол як блокар ҳамиҷанда оператсияшон ба ягон кас ёрдам тиҳад, почук бихезан, дуо мекунанд шумоя ҳамамо. Бечора мана 15 рӯз, 17 рӯз шуда истааст, ки мана хонанда иҳона хорафтиянд, кор накаросиянд. Бечора мепоидагӣ ҳеҷ касшон не, фарзандашон майда. Барои ҳамин аз шумо илтимос, ҳамшаҳрҳо, исфарагиҳо, чақа тонтон ёрдам титон, барака ёвитон илоҳим ҳаматон. Ҳеҷ кас ин рӯзба нағалтад. Бечора раҳ гашта наметонад, ба зӯрӣ раҳ мегардад. Оператсия накунам, гангрена мешавад, почкаша аз зонуш бурда мепартод, гуфта тарсонсосиян, увола гиста шитааст. Ҳозир намекунам, намекунам, видео намекунам, шарм медорам, гуфта шита будам, ман маҷбур кара хобондам, ки сал ёрдам шавад. Илтимос аз шумо, ёрдам титон.